Сатор Кенҷаков сокини 63 солаи шаҳри Душанберо замоне ки 27 сол дошт бе огаҳии пешакӣ ба комиссарияти ҳарбӣ даъват карданд. Ӯ гумон дошт ки мисли ҳарсола сарбозони собиқро барои машқ ҷамъ меоранд. Аммо кору рафтор дигар буд ва касе намегуфт сабаби даъват чист. То абеда моро ягон ҷо намуданд, соатҳои 4 бад худо дурӯғ накна. Баъд ҳамин хеле ки гап мардак бар ин хеле ки подара мебаранд ку як ҷо ҳамин гурд ва ному ҳамаш мисол маҳкам ҳамин хел бурданму рост вокзал ягон гап кори дига нестай. ҳамин вокзал бор мукунанд дар як худо дурӯғ накна 10 вагон буд 11 та буд бор мукардан рост куҷо мерем ҳеҷ кас намегӯяд. Пас аз чанд исти кӯтоҳ дар шаҳрҳои Новосибирску Томск онҳоро ба Москав бурданд. дар ин ҷо барояшон гуфтанд ки барои бартараф кардани оқибатҳои таркиш дар нирӯгоҳи ҳастаии Чернобил ба шаҳри Припяти Украина мебаранд. аммо чун ба доираи 30 километрии минтақаи хатарнок ворид шуданд, Саттор ва чанд нафари дигарро ба дохили нирӯгоҳ бурданд. хавҷа ягон бу туф ихелӣ нест. ҳамин қаки ҳамин ин ҳамун мисол як минуте ки мо кор мекардем ним минут ҳамин дусту под намтари лата мешад слаби мешад. ҳамин дуюм бор мара роӣ кард баъд дуюм бор рафтанда дига ҳамин пом гап ма намегира. аки бачаҳо пешакӣ рафтан аввал саркара ман охириш бояд бирам. ӯра гирифтам партофтам причаткамам бирафту ҳам либос доштем, ҳам либоси военӣ бу просто як намордик доштем. ҳамин причаткам дига саросема ҳамун айси мана ҳақорат кардем давай верни нинада гуфта баъд хай партофмуш дига ҳамин меом данг намедонам то куҷо шумам ғалтидам. ин далели он буд ки Саттор осеби сахти радиоактивӣ гирифтааст. ҳамин тавр онҳо то моҳи декабри соли 1986 дар минтақаи хатарноки Чернобил оқибати фалокатро бартараф карданд. 26 апрели соли 1986 дар чархаи чоруми нирӯгоҳи барқи атомии Чернобил садамае рух дод ки он бузургтарин фалокат дар таърихи энержии ҳастаӣ дониста мешавад. атрофи он дар доираи 30 километр заҳролуд шуд ва абри радиоактивии маводи марговари кимиёвиро ба дурии садҳо километр паҳн кард. даҳҳо ҳазор нафар аз ҷумҳуриҳои шӯравӣ ба амалиёти наҷот сафарбар карда шуданд, дар ҳоле ки намедонистанд дар чӣ фазое кор мекунанд. Саттор яке аз онҳо буд. таъсири заҳролудшавии ӯ то ҳол дар саломатии худаш ва фарзандонаш паём медиҳад. ҷурак баъд ауҷа ки саломатӣ росташ дига ҳамин сар фақат хам иҷа дард мекуна уҷа дард мекуна хел худо медонист оилам ай ҳамиҷа боло ҳама ола. баъд хай чанд вақт гузашт занак кирия мекард мегӯзм занак дар пешо чам кирия нак чизе ҳаст нест хай як занаке ки тақдир доданд. қиматҳои шарифова дар рӯзҳои таркиши нирӯгоҳи барқии ҳастаии Чернобил дар дастаи ҳунарии шаҳри Ваҳдат ҳунарнамоӣ мекард. бо даъвати сарбозони тоҷик ки дар бартарафсозии оқибатҳои садамаи Чернобил ширкат доштанд, қиматҳоеро дар ҳайати дастаи Садбарг ба Чернобил фиристоданд. 2 ҳафта дар қисмҳои низомӣ ва ҳузури сарбозон дар маҳалли садама ҳунарнамоӣ мекарданд. вақте ки мо аз Гомел омада моро ба автобус гирифтанд, автобус қати мерафтем, нигоҳ кардам замин барфи зарб хобидай. ҳайрон шудам ки чӣ ба иҷа барфи зарб мебурдаю. вақт время мешуд ку ним соат дар время гап намезанам гуфта ҳамин мада як вай ҳайратовар шид. баъд осмона нигоҳ кардам, аз осмон барфи сафед меояду ҳамин тахминан 2.5 ҳамин 2 метр ба аммо барф вай муддати ҳамин вай шарангша таҳлил метия. ҳамроҳ бо қиматҳои чандин нафари дигар аз ҳунармандон дар ин сафари ҳунарии ғайриоддӣ ва хатарнок буданд. аз дигар дастаҳои ҳунарӣ низ бо навбат ба маҳалли садамаи Чернобил ба сафарҳои ҳунарӣ рафтанд. дар маҷмӯъ 6000 нафар аз Тоҷикистон дар бартарафсозии садамаи фоҷиавори нирӯгоҳи барқи ҳастаии Чернобил ширкат карданд ки токунун ранҷи аз он ҳодиса ба даст овардаро таҳаммул мекунанд. ҳамун давра кадом организмотон суст буд, дардманд буд, анавай мезанад. ҷигар мевай, гурда мевай, аъзои по, аъзои бадан, устухон. лекин устухона ба аввалу якум ҷои скоплени радиатсия ҳамин зонуда, таги зонуда. баъд ва таъсираш расидан мегирад ҳама узви мард одам ба.
ана ҳамун баъд чӣ падараш дард дорад ва генетически ирсӣ ҳамчун дарди ирсӣ якум дуюм сеюм чорум поколения мегузарад. ҳоло аз 6000 нафаре ки дар бартарафсозии садамаи Чернобил аз Тоҷикистон ширкат доштанд, 1770 нафар аъзои шӯрои ҷамъиятии Иттифоқи маъюбони Чернобили Тоҷикистон ҳастанд. аз замони садамаи нирӯгоҳи Чернобил 650 нафари онҳо фавтидаанд. дар Тоҷикистон қонун дар бораи ҳифзи иҷтимоии шаҳрвандоне ки бар асари фалокати нирӯгоҳи барқи атомии Чернобил зарар дидаанд фаъол аст ки ба ин гурӯҳ имтиёзҳои гуногунро пешбинӣ кардааст. лекин мо дорем озод аз андози хона ҳавлӣ бошад, якта гараж, якта мошин андозаш, андози замини назди ҳавлигӣ, аз ин пурра озод, аз пардохти хизматрасонии коммуналӣ, ҳам мусора, оби хунук, оби гарм, отопление, ҳамиш 50% муайян карда шудагӣ. дар сол як бор маъюбони Чернобил дар Тоҷикистон бештар аз 3000 сомонӣ барои истироҳат дарёфт мекунанд. табобаташон ройгон аст. фарзандону набирагони чернобилчиён дар маҷмӯъ ҳар сол 20 квотаи дохилшавӣ ба муассисаҳои олӣ ва миёнаи махсусро доранд. бо ин ҳама маъюбони Чернобил мегӯянд феълан танҳо 70% имтиёзҳое ки қонун пешбинӣ кардааст дар баробари онҳо татбиқ мешавад.